Салому алейкум, духтарако, созаин, хубен? Духтаро, бозам бозори Корвон омадем. Ҳаме абаяҳора грандиозный акция кардагиян дар бозори Корвон, 12-ум дарвоза, пеши нами чорум қатораи. Ман рақамҳои савдогарам мемонам, маълумоти бештарро низ айхчон мегирем. Абаяё ки 350, 400 сомон, духтаро, 160 сомон кардагия. 48, 58 размер, ай 48 то 58 размер ҳаста, духтаро. И хеле акция дар Тоҷикистон якум бор шудага, рости гап. 160 сомон варианто, 160 сомон. Двойка чи? Двойкаи, духтаро, 350 сомон буд, 160 сомон шудаги, 160, 160. То анаму сиёҳ абаяра, кирта абаяя Версачо 160 сомон. Инора чанд расцветка дора? Ина 160 сомон, духтаро, 160 сомон. Чизе ки мехарен, иё чи, духтаро, нигоҳ кунен, 160 сомон кардигано, двойка амбо. Духтарако, нигоҳ кунен, ина дубайский велюр, королевский велюр, 160 сомон, духтаро. И хеле акция дар ягон ҷо нест. Нигоҳ кунед, духтарако, ини абая дар ҳама ҷо 350, 500 сомона, 160 сомон шудаги. Аҷоибот, хушрӯ. Чизе ки ман худам ай наздик нишон додам, 160 сомона, духтарако. Мана кардиган суроғара фаҳмондум. Бозори Корвон, 12-ум дарвоза, пе чорум қатора, духтарако. Ина чорум қатор, духтаро, диден? Баъд доставка нашуд, доставка дар рақамҳои савдогар нависен, хоҳиш мекунам. Доставкара, духтарако, тарз доставкара дар шумо мефаҳмонам ватсап. Ина 160 сомон, духтаро. Ишам аҷоибот, хушрӯ, королевский велюри, якум соати чанг намегирифтаги, 160 сомон. Ни варианторам, духтарако. Ина касе доставка дар кора, марҳамат. Абаёра хушрӯгишо набине, 160 сомон, двойка 160 сомон. Ира нишон додам, хай, айн аз дига бор дига бинен, 160 сомон дубайский абая, духтаро.